Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, саломатиётон хубае, настренотон созае. Имрӯз бекортар шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки беҳад видеои зурае бардро, ана дар ин видео заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад бардро ва як мошини фурӯшӣ дига ҳам ҳастае. Марҳамат видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунед бардро хона, замин, квартираҳои арзонае. Бори дигар мегум тона ва аз куҷое ки шумо да хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависед. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда барои шуморо ёфта реклама кунам дӯстони азиз. ва агар ягон кас мисол хона, мошина, чизе ки барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp широӣ кунед, мо реклама мекунем. Аки настрено соз боша, ҳам як дона лайки бепла меҷиқем, мерем ососта. дӯстони азизи ман, аки навора сар кардем, бо диққат ёнбош кунед то охири видеора. 1 миллион имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт. ҷамоати Калаи Сирх навистагиай 9 сотиқ замин дорад, 4 дар хонаи коробка. соҳиби хона мега ки ана 9 сотиқаи 4 дар хона без ремонт буда, яъне ки коробка об дора, документош 100%, нарша бардро ва хоҳарои азиз $25000 мега, бо савдо ҳам мешава. хулоса беҳтарин нархе бардро ана 9 сотиқ замини 4 дар хона дар ноҳияи Рашт $25000. дӯстони азиз, ина номерои телефонаш, поёнги номераш имо WhatsApp ҳам дора, занг бизанед. бисёри бардорон нависта буданд ки аз ноҳияи восеъ ягон замини арзон шавад. монем бардори на як замини арзон да ман роӣ кардан, гӯш кунед чӣ хел нархш арзонае. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восеъ, деҳаи Кафтархона, наздики бозори Сешанбе бозорш дабдай. 4 сотиқ замин дора бардро, 4 дар хона ва як кайдорш фундаментш рехтагиай. бо фундаменти гирди заминам бардро рехтагӣ буда, як мошин санг овардагиай. қариби заминда ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд бардро, як 100 метр дуртар магазин ҳастай, мактабам қариб будае. ову свет бардро дора, нархша 48000 сомонӣ мега. 4 сотиқ замин бардро, 4 дар хонара фундаментш рехтагӣ, фундаменти баланди хушрӯ, нархиш 48000 сомон. бо арзонам мешава гуфтагиай. дӯстони азиз, ина номерои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азизам, ба 3 миллион имрӯза мегзарем. лайкотон систай, ҳамун як дона лайки бепла биҷиқем бардро мо ҳам шуморо мисол шумо моро дастгирӣ кунед, мо ҳам мисол дар хизматем. иншоалло як рӯз на як рӯз бо мо ҳам хизматтона мекунем. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. як бародар дар WhatsApp ман нависагия ки салом алайкум бародар, як хизмат мекардӣ, мисол ай Колхозобод замин то 50000 сомонира мехарам гуфтагиай, ё хона ҳам бошад то 100000 сомона мехарам. як рекламаш ки бародарҷон гуфтагиай. хай бардро фаҳмиден, инсол навистагиай то 50000 сомона замин мехараву 100000 сомонда хона мехаридай. аз киҷо навистагиай бардро? аз Колхозобод. ина номерои телефонаш ҳастай, марҳамат, WhatsApp дора, занг бизанед, чақчақ кунед. бардорои азиз, эълонмона давом метем. аз киҷое ки хона, замин, квартира дар корай, бинависен комментарияда. насиб иншоалло ма да арзонтар роӣ кардан ё ма арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам насиб иншоалло. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи ана Чоргултепа бардро, ана шаҳри Душанбе, кӯчаи Чоргултепа, пишти заправкаи Фирӯз дабдай. 6 сотиқ заминда, 6 дар хона кардагие, қати падвалаш. ҳуҷҷатхона ҳамом дора, ремонтиш созай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳуҷҷатош 100%, гирдиш маҳкамай гуфтагиай. нархша 235000 сомонӣ мега. хулоса бардро беҳтарин хона дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, нархиш 235000 сомон. бо хай мумкин ягон сомонша арзонам куна. ина номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанед. дӯстони азиз, битонед ҳамин видеоро то охиша тамошо кунед. замин, хона, квартира бисёртарае. бардорои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Колхозобод, ҷамоати шаҳраки Гилистонда. сентри ноҳияи Колхозобод дай бардро 3 хонага дар 2 метраш қарор дора. ремонташ ҳастай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳастай бардро, ҳуҷҷатош 100%, қариби хонада мактаб, масҷид, садиқ, бозор, ҷамоат наздик будай бардро. хулоса ҷои зур дай, сентрда чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи Колхозобод 3 хонага, нархиш 120000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, беҳтарин нархай, ина номерои телефонаш, марҳамат, маълумоти бештара метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бори дигар мегӯмтон бардро ки 3 хонага дар ноҳияи Колхозобод дар 2 метаҷай, нархиш 120000 сомонӣ.
ина бо дигар суратҳоша бинем бардро, номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг мезанед, мепурсен. бардорои азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. Чӣ хеле дар аввали видео гуфтам, дар ин навор мошини фурӯшиам ҳастай. хушук гӯшинед дӯстони азиз. мошини фурӯшияй якта дулан дора, якта сидан, якта дулана, якта мошини сидани 94 дора. соли баромади бародаро ҳамин мошини десен, соли баромадаш 2008 сӯзишвориш дизел, мотораш 290 коробка механик, хадавои созай, баллонои пеш нав будай. қарор дорад дар ноҳияи 5, нархша 95 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, ба хона ё ба квартира ҳам алиш мешидай. як дуланай бародаро ва як мошини сидани дига ҳам дора. нархш 95 000 сомон, ба хона ё ба квартира алиш мекадай. ина номерои телефонаш, хулоса маълумоти бештара занг мезанед, мепурсен. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе лайк ҷиқидагӣ нест бародарҷоно, аммо лайка биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, пеши кинотеатри Вахш дабудай, кӯчаи Сомонӣ, 1 сотиқ замин, 2 дархона, 1 кайдор, баня дирнашда. ҳоҷатхона, кухни берин дабудай бардоро, ремонташ 100%, абои задагӣ, ҳуҷҷатошам 100%, мебел, термос, падарка. касе хонара бихара, нархиш 170 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошем бардоро, бо арзонам мешава. не ки бардоро хонаи зурай айдаст натен 170 000 сомон дар ноҳияи Вахш будай. ина номерои телефонаш, хулоса маълумоти бештара занг мезанен, мепурсен. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. бисёри бардоро навистабданд ки ай шаҳри Душанбе ягон квартираи арзонтар шава бимонем. бардорои ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Нусратло Махсум, пеши посолствои Америка дабудай. дихонага дар 11 этаж қарор дорад, 57 квадратни метр, ову свет ҳаст, ремонташ миёнае бардоро, кресла, холодильник дора. дар кухниш бардоро устал доштай, ози суратда мебинен. хона бардоро шартнома қатъияи навистагиай, дом 2 лифти дига ҳам дора. дӯстони азиз, нархша 310 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Душанбе бардоро, пеши ана посолствои Америка, хонагай, нархиш 310 000 сомон. касе харидори аниқ бошен, арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, дӯстони азиз, имо WhatsApp дора, маълумоти бештара занг мезанед, мепурсен. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод, 5 сотиқ заминда, 3 дархона кардагия, ремонти хонаҳо, коробка, баня кайдор дора, ҳоҷатхона, ҳамом доштай бардоро, ову светам бидай. хулоса ҷои зур дар ноҳияи Ёвон, 15 та тахтаи 6 метраи дига 50 кат дора. соҳиби хона мега ки срочно пул монда дар кор шудагия, нархша бардоро 85 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошем, бо арзонам мекадай. дӯстони азиз, беҳтарин нархай. 5 сотиқ замин, 3 дархона, коробка, 85 000 сомон. ина номерои телефонаш, имо WhatsApp ҳам дора. бардоро мегзарем ба 10 эълони имрӯза. бисёри бардоро ҳам навистабданд ки шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа ягон квартираи арзонтар бимонед. бардорои ина як квартираи арзони дига ёфтем. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр. ана домои пешинаи бардоро хона ремонт кардагия мега. срочно мефурӯшем ша бардоро гуфтагия, нархша 158 000 сомонӣ мега. не ки созай нархш бардоро, якхонага дар шаҳри Бохтар 158 000 сомон. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг мезанед, қати соҳиби хона гап мезанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Бохтар ва дигар шаҳрҳо мемонем бардоро. ваз бисёри бардоро ҳам менависанд ки ай шаҳри Хуҷандам бардоро квартираи арзонтар бимонед. бисёри бардоро ҳам ай шаҳри Хуҷанд моро тамошо мекунанд ё ай Россия мисол тамошомон мекунанд. бардорои ин ҳамин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, якхонага дар 4 этаж қарор дорад, 27 квадратни метр, 31 микрорайон дабудай. дом бардоро пештара, хона ремонт кардагиай. ака дом бисёр бардоро навастройка не домои пешина будай, ана ремонт кардаги. дӯстони азиз, якхонага чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Хуҷанд, нархша 170 000 сомонӣ мега. занг бизанед.
дӯстони азизам, ай гап заданои мо бефара нашиден охи. Хаста набошем. Бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар 2 этаж қарор дорад. 13 метри квадратия гуфтагиай. ноҳияи Синода будай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки хона дар тарафи фабрикаи ширин будай, ана тарафи гаида. ба ягон мошинам алиш мекадай. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 140,000 сомонӣ. арзонам мекна, алишам мекна. خلاصه این نمبر تلفنش اگر شما مثال خریداری انیق باشین خیلی زنگ بزنین، مثال قدسوی بیامی کوارتیرا گپ بزنین. 140,000 سومون یک خانگاه در شهر دوشنبه بردرو 13 متر کوادراتیه. زنگ بزنین. دوستان عزیزم، این بود نواری خانه‌های فروشی امروزه. انا کسی تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کرد در کامنتر رقم 1 بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قطعا چخچخ کرده تماشا کردین دوستان عزیز. و چی گفتنیم پیش ای همه بردرو رحمت برای دستگیریتون، رحمت که مثال در کامنتر فیگرای بهترین تون می نویسین. با ما کامنترهای شما را میخونیم، باور که خیلی خرسند میشین دوستان عزیز. تا آخر ویدیو را تماشا کرده باشین، یک بجقین و همون یک دونه لایک بپلا برای مهنت‌های ما بجقین. اگر مهمان باشین در کانال ما подписаться کنین و бардро гапа бисёр намекунем ки баъд як хелеш нага ки бисёр гап мезанӣ. хай ки ман хеле гапзанӣ да омӯхта шудагим дӯстони азиз, бояд айма мисол малол нашен. хай зинда бошен дӯстони азиз. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.